двойкачои хушрӯ гирифта будам кӯдакода ба бисёр пурсиданд ки яки ҷо гирифтен. Марҳамат духтаракои магазин авзи ман шумода тавсия метиҳам бороша бинедам қа хушрӯай бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-8 дарвоза 10 қатор инами магазини Донак. Ира нигоҳ кунед хай. Ассалом фариштаям амҷадай. Алейкум салом. Шумоям амҷа мегирен а? Ма ин саҳар қати омадам гуфтам ирӯз одам тинчтаракай саҳар қати духтаром да либос харидестам. Беҳад хушрӯмаям гирифта будам двойкачаҳошон беҳад хушрӯай сифатшон беҳтаринай. Ҷоя дар магазин Ёдовар мешавем ки фариштаям Тридо Чинкия. Иам се духтарак дора. Ранги ман барои ҳамон мо фақат магазин мекобем ки духтарода бигирем. Ина марамат. Качествоа ин магазина ма 20 сол бугум бишиносумам хато намекунам. Беҳад качествошон нағзай борошон ахичон мебиёрад. Необычная борошон нигоҳ кунед двойкачаҳошон бинен. Чон да гирифтам. У сол гирифтаги будуд камтар фасонш дига буд шушта мепушонам шона. Ё ҳозир аксия шидай 100 сомон карда будиян. Оригинал тамошобино. Ина марҳамат биёен. Ина нигоҳ кунед ин моделошам ҳаст. Баъданай двойкачаҳошон бинен. Иёям новинкаян. Марҳамат фасона. Подписчикои шумо да ячи бугум духтаро бисёртон мара менависонен ки апаҷон магазини детский намедонен. Ина магазини детский ма шумо да тавсия метиҳам ҳам арзон ҳам качествени борошон айними сайт гап занен арзон када метиҳам. Диден амё чанд сумай? 250 дидена духтаро ина чунки ҳам мелекшоп арзон мекунен ака 250 будай 200 духтаро меарзанд борошон бетар ай наздик нишон битем да 250 будай 200 сомон карда духтаро ия намуд молоим ай материалаш кӯдакотон роҳат мекунанд бовар кунанд беҳад хушрӯчаан мана марҳамат инам двойкачаҳошон и платьёра бинен фасона ина ино барои духтарако иноро чанд кардем дидаги будум размери духтаром наёфтум дар вайкики ози омадуми ҷадидам хирсан ина борои вайкики дар магазини Донак бозори Корвон ина ки мега ки анам хел бори фасон намиёбӣ биёен духтаро борои фасон борои бренд дар бозори Корвон магазини Донак да ҳастай ина нигоҳ кунед ва и цветчам хушрӯа и то чанд солара ҳастай иҷа ду магазин дорена шумо киҷон ино дар асл 5-6 магазин доран обтовирам доран ино не ки ҳеҷ қатори апои мада савдо мекунанд дута магазин бар ба бар апалхоҳаро бо худтон биен ай наздик бибинен омада наметонен доставка мекунанд ира бинан фасони бад иёра аксия карди чанди кади 265 сомон буд 180 сомон духтаро то 15 солара будай размер духтаро марҳамат то подросткови размерора меёбен фасона дар ҳақиқат ҳам продажа скидка аксия шидагиё доранд ҳозир мо шумо духтар фаришта худмон ки фақат духтар дорем фақат духтар нишон нате охи мардум бача доранд бачагиёрам кам нишон буте фасона ҷинсакои фасон иқахшруа духтаро двойкача аҷоибот фасонак марҳамат и бачагоношани хушрӯ ина диден брендшопа миёрем вай се бача дора ситорао вай три мальчикаяй мана марҳамат бачагиёшон бинен чӣ хушрӯвай духтарако бачагиёшон да аксия рафтесай ҳозир ҷудогона навор мекунам нишон метим ҳатман бинен ина духтарако гапи дӯст доштаи ман шок нигоҳ кунед дар ҳақиқат ҳамохи шокай нигоҳ кунед турецки оригинал патяшкадор шортикаки ҷинс дора футболкаша бинен чӣ хушрӯвай бори 180 сомонае мо тридочинки қати мелекшоп задем барои подписчикомон чанд сум кадем 50 сомон бовар мекунен духтарако барои ид ина барои шумо 50 сомон шидагай анами хел двойкачо бовар кунен ҳамашон молои оригинал ягон ҷода ин нарх нестай духтаро ина марамат аксия идонаки доран ино гуфтан ки мо 80-70 мекунем мо гуфтем не подписчикои мо аксия ки каден конкретни аксия кунен марамат 50 сомон бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-8 дарвоза духтарако 10 қатор магазини Донак
донак, магазини донак. Зарина бугум бия бабачаша бихара. О, беҳад хушруд. Ира бин, уй бачачкоша бин охи чиқа фассонае. Мана марҳамат, метавонен биёен харидорӣ кунен. 50 сомоне, 50 сомон. 20 штук доран успет кунен дар ид кӯдакотонда мепӯшонен. Инора баъди идани мепӯшонен ҳар рӯза. Дар ҳақиқат ҳам беҳтарин моделай. Марҳамат, биёен. Бори бренди Zara тамошобинон нигоҳ кунен 250 сомона. Нархш аксияш дай 99 сомон. Марҳамат касседа дар корай дар магазини донак 99 сомон шид. Шортикошон катяй тамошобина двойкан. Бренди Zara хитон медонен ку качестваш чихе зурай Zara-ра. Марҳамат касседа дар корай биёен бо хитон бозора гарден бинен ки нархо чандай. Бисёр доран ира бинан. Ина нигоҳ кунен да двойка, тройка, футболка чизе ки дар корай ина то размерои подростковира дар магазини нами донак метонен ки омада харидорӣ кунен. Мана ешам фасона борои качествени хоҳен. Ҳамашон иҷа моли Узбекистон нест. Ҳамаш Турсия, Гуанжу. Мегум ку ино савдогари пешинаҳанд. Ҳамаи молои качествени мебиёранд. Дар качествашон ҷавобгӯанд. Ба дили пур биен гирен духтаро. Бурд мекунен духтарако ҳатман омада харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 10-ум қатор магазини донак. Ира бинен охи духтарако чихе вариант бисёрай тамоми намуди футболка ва двойка дар кортон боша аз магазини донак пайдо мекунен. Бори оригинал и платишкошона бинен чихе хушрӯ. Бори идона хоҳен ки бозорда бисёр нагарден кӯдакотон кати марҳамат ина магазини донак биёен ба ҳазур дар корвонай 10-ум қатор ба ҳазур нигоҳ кунен кишоҷи хушрӯ мепӯшонен вариант бисёрай тамоми намудша меёбен размеротона меёбен мепӯшонен баъд метонен харидорӣ кунен. Бинен чихе хушрӯ футболкачо инахе двойкачо платишко иёра бинен охи чихе бисёрай аз ҳамин размерои малютка сар карда то размерои подростковира доранд. Ҳам духтарона ҳам писарона футболка рубашкои ҷудогона доранд. Инахе шорти кубруко доранд. Хулас ҳамайчи ҳаст охи ина биёен духтаро аз наздик як боракак хитон бо тамошо карда бинен. Юбочкора бинен иқоп фасонакаи барои кӯдакҳо нигоҳ кунен чихе образи хушрӯ кардагиян. Марамат биёен бори дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 10-ум қатор магазини донак. Марамат интихоб хеле ва хеле зиёда. Иҷа давози акция рафтестай борои аксионишона ма ҷудогона бо навор мекунам нишон метиҳам. Аз акция қафон намонен. Духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен платишкои фасонак дар магазини донак 50 сомон шидагиай борошон ҳамаш бори брендай. Ина бинен охи чихе хушрӯчаян 50 сомон марҳамат касседа дар корай 50 сомонӣ ино медонен чи ино сарафанчикаю ина мудуш сарафанчикаю кофточка дора бо анамхел сумочка дора 50 сомон нархи шок ягон ҷодаи нарх нестай. Марҳамат биёен анаям платяя платяи хеле дарозакай хулас ина касседа дар корай магазини донак биёен тамошо бино иҷада бо ҳозине хел футболкорам акция кардагиян ҳам туничка ҳам футболка сифатои беҳтарин бори туркӣ 50 сомон ина кадомеша мегирен 50 сомон размерои калоншам аст размерои майдашам аст то подростковира размер меёбен 50 сомон бори бренд бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 10-ум қатор магазини намхе донак. Ма рақамашонам мемонам доставка дар кор боша марамат занг занед бо маълумоти бештара аз худчон пайдо кунен. Духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен барои ид барои духтаракотон гирифтенанам хесумочко марҳамат ира бинен охи чихе фасонакай акция рафтестай ҳамаш брендвиян нигоҳ кунен 80 сомон иё 120 сомон буд ина ҳози биркашта навистагиай худаш 120 сомон буд ҳози акция рафтестай нархша 129 сомон будай диден нархаш 80 сомон шидагиай аҷоиб хушрӯчаян марамат духтарако хеле акция танҳо барои подписчикои мояй успед кунен тамом нашава ина 156 сомонаша 120 сомон метиҳен на ина 156 сомонаш барои шумо 120 сомон хулас чанд намуд ҳастай мана бинен ҳамаш подбрендай Dior Gucci хулас ира бинен Chanel кадомеша мегирен ина 156 сомона ира бинен охи чихе фасонакай аҷоиб фасон беҳтарин вариантҳо дар магазини донак бозори Корвон даян ино
тарафи Тило бозор байни 7 و 8 дарвоза 10 қатор. Мана либосакои хушрӯам бисёр доранд. Иҷада медонен нархо ҳозир аз 50 сомон сар меша. Ин хеле платишко медонен чанд сом шид? 50 сомон. Фасони шадиден 50 сомон. Беҳтарин вариант. Ҳатман мағозаи Донак биёен.